салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Элон ТВ. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад ва эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ ё ки ягон муроҷиат доранд, рақамҳо дар рӯи экран бо тариқи WhatsApp равон кунед. реклама мекунем, рекламаш бесумма. ё дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст, хунукзадагӣ, простатит, сус будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯи сар ранҷ мекашед? Пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред ва шумо метавонед дастрас кунед дар куҷое ки набошед. Ва барои маълумотҳои бештар ба сайти islamedic.ru дохил шавед. Силка дар комментария. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳраки Шарора, дукомната квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 42 метр квадратия нархаш бошад. 162,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% зайн. ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. маълумоти зиёдро аз соҳиби хона дастрас намоед. дар наздики хона мактаб садик мебошад. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дукомната квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 51 метр квадрат, нархаш бошад 160,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% зайн. ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Норак, маҳаллаи Энергетик, кӯчаи Айнӣ, дукомната квартира дар сеюм этаж қарор дорад. 64 метр квадрат, нархаш бошад 160,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% зайн. квартира новостройка, айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. маълумоти зиёдро аз соҳиби хона дастрас намоед. квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Ленинский район, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат, нархаш бошад 157,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% зайн. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. квартира айни ҳол коробка мебошад. квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, дукомната квартира дар сеюм этаж қарор дорад. 45 метр квадрат, нархаш бошад 160,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% зайн. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, автовокзал, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 37 метр квадрат, нархаш бошад 150,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% зайн. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 9 километр, дукомната квартира дар 9 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат, нархаш бошад 150,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% зайн. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. квартира айни ҳол коробка мебошад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 51 метр квадрат, нархаш бошад 145,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% зайн. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, дукомната квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 56 метр квадрат, нархаш бошад 135,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% зайн. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. айни ҳол квартира коробка мебошад.